нархи арз. бонки миллии тоҷикистон бо мақсади ҳисобгирӣ ва пардохтҳои гумрукӣ қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллии сомонӣ аз 7 июл чунин муқаррар намуд: 100 рубли русӣ 16 сомониву 71 дирам. арзиши евро бошад дар бозори арзи кишвар ҳоло 100 евро баробари 1776 сомониву 77 дирам қимат дорад. арзиши доллари амрикоӣ дар бозори арзи тоҷикистон 100 доллар баробари 1057 сомониву 94 дирам мебошад. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои лондон субҳи имрӯз 1747 доллару 10 сент барои як унс таъин шуд. дар тоҷикистон бошад тибқи нишондоди сомонаи Gold & P нархи як унс тилло 1744 доллару 70 сент муқаррар шудааст. tasбити нархи миёнабонкии тилло ҳар рӯзи муомилоти тиҷорӣ дар соати 10:30 субҳ ва 15 баъд аз зуҳр ба вақти Гринвич анҷом меёбад. натоиҷи tasбит ба унвони маҳак дар муомилоти шимши тилло дар саросари дунё мавриди истифода қарор мегирад. барои муайян кардани баҳои тилло 5 бонки лондон ширкат мекунанд ва миёни онҳо тилло доду ситат мешавад. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон 99 доллару 80 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitgrad ойли Нью Йорк 98 доллару 15 сент муомила шуд. дар ҳамин ҳол нархи сӯзишвории дизели солярка дар нуқтаҳои фурӯши шаҳри Душанбе бо суръат боло меравад. дар давоми 6 рӯзи аввали ҳамин моҳ арзиши 1 литр солярка қариб 6% қимат шуда аз 12 сомониву 80 дирам то ба 13 сомониву 50 дирам гарон шуд. то ин дам дар зарфи ҳафтаи ахири моҳи июн ин сӯзишвории автомобилӣ дар нуқтаҳои фурӯши кишвар ба андозаи 7% қимат шуд. дар шаҳрҳои Хуҷанду Бохтар низ сӯзишвории дизелӣ каме гарон шуда аз 13 сомониву 40 то ба 13 сомониву 50 дирам баромад. нархҳо ба дигар навъҳои сӯзишворӣ барои автомошинаҳо аз оғози моҳи июл қариб дар 100 қарор доранд. арзиши 1 литр бензини АИ-92 дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории пойтахт 10 сомониву 60 дирам, дар Хуҷанд 10 сомониву 90 дирам ва дар Бохтар 10 сомониву 80 дирамро ташкил медиҳад. ҳафтаи аввали моҳи июл нархи гази моеъ дар Душанбе аз 6 сомониву 10 дирам то ба 6 сомониву 20 дирам қимат шуд ва дар Бохтар аз 6 сомониву 20 дирам то ба 6 сомониву 30 дирам зиёд шуданд. дар Хуҷанд 1 литр гази моеъ то 6 сомониву 10 дирам нарх дорад. бино ба маълумоти агентии омори кишвар давоми моҳҳои январ-майи соли равон нархҳои чакана ба сӯзишвории дизелӣ дар ҷумҳурӣ 8.4% боло рафта, арзиши бензин баръакс ба андозаи 8.1% ва гази моеъ 16.1% поин рафтанд. сабаби болоравии соляркаро дар хадамоти зидди инҳисории кишвар ба афзоиши талабот ба ин навъи сӯзишворӣ ва мутаносибан гароншавии он дар кишварҳои содиркунанда нисбат медиҳанд. дар ҳамин ҳол баъзе воридкунандагони маводи сӯзишворӣ болоравии нарх ба сӯзишвории дизелиро ба амалиёти ҳарбии Русия дар Украина марбут медонанд. ташкилотҳои қарзии Тоҷикистон дар 4 моҳи соли ҷорӣ ба маблағи беш аз 4 миллиарду 400 миллион сомонӣ қарз доданд. ин рақам нисбат ба як соли қабл 0.3% камтар аст. тибқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурӣ фоизи миёнаи қарзҳо бо пули миллӣ 23.9%-ро ташкил додааст. ин нишондиҳанда бо асъори хориҷӣ 11.7%-ро ташкил дод. аз ҳама бештар қарзҳои истеъмолӣ, қарзҳо барои тараққиёти хоҷагии қишлоқ, саноат ва савдои берунӣ дода мешаванд. барои истеъмол 33.4% маблағи умумии қарзҳои ҷудошуда ё зиёда аз 1 миллиарду 400 миллион сомонӣ дода шудааст. барои тараққиёти хоҷагии қишлоқ 879 миллиону 300 ҳазор сомонӣ ҷудо карда шудааст. аз соҳаҳои иқтисод ба нақлиёт кам қарз ҷудо карда шудааст. ба ин бахш 35 миллиону 300 ҳазор сомонӣ ё 0.8% аз ҳаҷми умумии қарзҳои додашуда ҷудо шудааст. иттиҳодияи Аврупо қасд дорад бузургтарин сармоягузори сохтмони нерӯгоҳи Роғон дар Тоҷикистон шавад. тибқи иттилои хабаргузории Reuters, бонки сармоягузории Аврупо метавонад ба сармоягузори нерӯгоҳи барқии оби Роғун шавад.
сухангӯи ин бонк гуфта, ки Комиссияи Аврупо аз бонк хостааст, ки бузургтарин сармоягузор дар лоиҳа шавад. Reuters менависад, як мақоми Иттиҳодияи Аврупо, ки аз ифшои номаш худдорӣ кард, гуфта, ки сабаби калидии сармоягузори аслӣ шудани Иттиҳодияи Аврупо ба ин нерӯгоҳи барқӣ ин аст, ки Аврупо мехоҳад Тоҷикистон ва ҳамсояҳояшро аз энержии Русия мустақил гардонад. ҳукумати Тоҷикистон то ҳол ин изҳоротро шарҳ надодааст.